BMW X5, солаш 2010. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Намуди берунаи мошин. Ин ҳолати балонои мошин. Яъне намуд аз қафои мошин. Дӯстони азиз. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, яъне оиначаҳош кнопочный мебошад. Коробкаш автомат. Автомат робот мебошад. Бортош компютер, климат контрол, мультирол. Калиташ наке стоп-старт. Калиташ стоп-старт. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин сиденьяш лифт. Сиденьяш лифт хеле дида. Ин ҳолати салони қафои мошин. Шторкаҳои қафош, ин ҳолати салонаш умуман бисёр дар ҳолати хуб. Пробегаш 134 000 километр. Мотор се, сӯзишвори дизел, расходаш 10 ва 100 мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 180 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 832 29 22 92 39 98 17. Mercedes-Benz Achki, солаш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, аз бас ки имрӯз шамол камакак сахт, чангу тӯпаланг шудаги ҳамаи мошинҳо. Мана ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, ин сиденьяш лифт, яъне оиначаҳош кнопочный мебошад. Коробкаш автомат, CD-плеер дорад, бортош компютер, климат контрол, яъне сиденьяш гарму хунук мешавад, сиденьяҳои пеш гарму хунук мешавад. Пробегаш 315 000 километр. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 2.8, сӯзишвори бензин. Расходаш раи рост ба 7.8 литр, дохили шаҳр ба 13 литр мехӯрад 100 километр ба. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 710 92 705 00 46. Opel Astra, солаш 2006. Мошин вагон мебошад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 2 электропакет, пробегаш 123 000 километр. Ин коробкаш механик, CD-плеер дорад, бортош компютер, центр замок, мультирел. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодаед. Ин ҳолати багажи мошин. Хеле ки дида истодед, якта баллони запаскаш аст. Ҳолатошам бисёр хуб. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвори бензин. Расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 733 44 00. Ина мотораш яки простой. Opel Astra G солаш 99. Мен чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад, пробегаш 286 000 километр. Ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Боз ман ин люкам доштааст, ман люк. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвори газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар ако? Расходаш 10 литр газ ки 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Ин чашкои пеш. Нархи мошин 37 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 787 08 70. Kia K3 солаш 2015. Мошин вагон намебошад. Яъне намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, яъне ҳолати баллонҳои мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, яъне оиначош кнопочный, коробкаш автомат, сиденьяҳо гарму хунук, бортош компютер, климат контрол, мультирел, калиташ яъне старт-стоп мебошад. Яъне калиташ старт-стоп. Бисёр наролати хуб, сиденьяҳош кожини, бисёр ҳолатҳои хуб. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Салони қафошам сиденьяҳош хеле гарму хунук. Мана мотор 1.6 GDI, сӯзишвори бензин. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 130 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 606 14 75. Opel Zafira солаш 99. Яъне намуди берунаи мошин, комплектатсияш комфорт. Ана чӣ хеле ки дида истодед. Мана ин ҳолати баллонҳои мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, инҷа USB плеер дорад, пробегаш 253 000 километр. Ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишворӣ газ, бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегардад. Чӣ хеле ки дидесадед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.